ҳамкорони мо аз бахши ӯзбекии радиои озодӣ гузориш медиҳанд, ки вазорати сармоягузориҳо ва тиҷорати хориҷии Ӯзбекистон ширкати Ксенофон стратегиясро барои дастгирии иттилоъотии пахтаи Ӯзбекистон ва лағви бойкоти пахтаи ин кишвар аз тарафи эътилофи Cotton Campaign ва ё ширкати пахта кирон намуда барои иҷрои ин тар $585,000 ихтисос додааст. ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва қабл аз барнома аз ӯ хоҳиш кардам дар ин бора тафсилот бидиҳад. саволи аввалам ин буд, ки маблағи зикршуда барои чӣ сарф мегардад? бале шаҳло, Ксенофон Strategies бояд як барномаи стратегӣ ва силсилаи мақолаҳои таҳлилӣ дар бораи манъи кори иҷборӣ дар соҳаи пахтакории Ӯзбекистонро таҳия намуда, ҳамроҳ бо аксу наворҳои видео дар расонаҳои муътабари ғарбӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҷой диҳад. Ин мақолаҳо бояд собит кунанд, ки дар соҳаи пахтакории ин ҷумҳурӣ меҳнати иҷборӣ истифода намешавад. Cotton Campaign яъне эътилофи саросарии ҳомиёни ҳуқуқ, сармоягузорон, мутахассисони соҳаи шуғли аҳолӣ, ки ҳадафашон аз байн бурдани меҳнати иҷборӣ дар соҳаи пахтакории Ӯзбекистону Туркманистон аст. Дар ин бора чӣ мегӯянд? яке аз намояндагони ин эътилоф, Лин Швайсфурт, гуфтааст, ки хуб мебуд агар ҳукумати Ӯзбекистон дар фикри манъи воқеии заҳмати иҷборӣ дар соҳаи пахтакорӣ мебуд ва киро намудани ширкати танзимкунандаи равобити ҷамъиятӣ ё худ PR наметавонад барои лағви бойкоти пахтаи Ӯзбекистон ҳамчун асосе мадди назар гирифта шавад. ба гуфти номбурда, лағви бойкот бар пояи муроқибат ё худ мониторинги мустақил амалӣ хоҳад шуд. магар ҳукумати Ӯзбекистон дар ин самт кореро бештар аз ин ба сомон нарасонидааст? бале, вақти Шавкат Мирзиёев президенти Ӯзбекистон интихоб шуд, ӯ қонунеро имзо намуд, ки меҳнати иҷборӣ дар қаламрави Ӯзбекистонро манъ кардааст. ҳукумат ин масъаларо авлавиятнок мешуморад ва саъй кардааст, ки бо эътилофи Cotton Campaign лағви бойкоти пахтаро ҳаллу фасл кунад. вале то имрӯз вазъ тағйир наёфтааст. радиои озодӣ ҳам моҳи октябри соли 2019 гузориш дода буд, ки дар зери чархи трактори пахта дар ноҳияи боёвути Ӯзбекистон ду сарбози пахтачин ҳалок шуданд. хуллас, анъанаи замони шӯравӣ тағйир наёфтааст ва дар ин кишвари Осиёи марказӣ кормандони давлатӣ, студентону мактабхонҳо ва ҳатто низомиён дар ғунучини пахта ширкат меварзанд. оё дар Тоҷикистон вазъ дигар аст? бале, соли гузашта ҳам мо дар бораи пахтачинии муаллимон ва кормандони соҳаҳои буҷетии Тоҷикистон гузоришҳо доштем. раисони ноҳияҳову вилоятҳо ҳам дар пахтачинӣ иштирок мекарданд, аммо кормандони буҷетӣ ва донишҷӯёни тоҷик на дар вақти кору дарс, балки одатан дар рӯзҳои истироҳат ба пахтачинӣ даъват мешуданд. ва ҳоло саволи охирин, ҳамин бойкот чӣ аҳамият ва чӣ таъсир дорад? бале шаҳло, дар соли 2012 вақте бойкот аз тарафи эътилофи байналмилалӣ бо номи Cotton Campaign эълон шуд, 130 ширкати номдори ҷаҳонӣ аз харидани пахтаи Ӯзбекистон даст кашиданд. соҳаи пахтакорӣ яке аз муҳимтарин соҳаҳои хоҷагии халқи Ӯзбекистон буда, солона ба буҷети ин кишвар беш аз $1 миллиард меорад. бо сипос аз ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода, ки бо мо суҳбат дошт. дар идомаи барнома дар бораи қонуни нави кори рӯзноманигорон дар Қазоқистон ва тӯю тамошо дар Вуҳани Чин сарчашмаи пандемияи коронавирус гузориш хоҳем дод, вале қабл аз он як огаҳӣ пешкаш мешавад. бо мо бимонед. салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.